бачаку дар байни раҳ фуромадем. Инай манзара гаррени бад маҳқул шуд. Шумо просто ҳозир ӯ тарафа бинен да. пешаи видео тамошо кардан бачаҳо дар комментариямо як ссилкара закрепид мекунем барои пешравии канали ма. дороен бо промокоди ҷавлон регистратсия кунен, мошина мешава ҳамаш барои ҳами тамошои барҳаво. Представит кунен да ҳами дурун палатка ҳарчира мегирию ягон киночаи хеле дики природа. О, на земле 1991 года, о, соли таваллудиш 91 гай. Братишко дирзи доран хеле чиста. Шнапс, мардак барои ҳам природа худда чӣ хелай? ягон кино пино интересни ҳамиҷо нигаҳ ки дики природа кунай хеле шав местем ҳамиҷа палаткаи суса начиват мекунӣ алов мангал пангал шашлик милтиқа шурик мегира рӯжиё бовар ки гаррени анаму болоя дидесе анаму боло мери ку уҷа гаррени натуре ҷои фасонай да не домико хай чиста андеграундски чорне ягон клип алов сузони ягон бульдозер ме хеле домора чапа кардестай ку ҳамун процесса задни фонда домора чапа доран мо реп хондестем мо бояд да америка мо агар да америка мебудем мардак бари уҷа реальная возможно. Дальше кулоба. Салом алейкум бачаҳо, развилка дар расидем. Бёя у пара шумо да нишон тема. Я бозор дрема буд. Ассалому алейкум. Назы табиё. Семя салом. Бо ай душанбе меҳмони омадестем. бачаҳо фурӯиш карданд ки ҳами як развилкарау клуб ба ҳама тарафҳо бачаҳое ки дар ғарибанд ба ногоҳ ягон хеш таворотон бача кунай ягон ҷиан кунай дар масия нест. агар боша мисол салом мерасонен, агар набоша ҳеҷ гап нест. мо ҳами як парамара сёмка када рафтесем хулосае ку як аса бачааш дар Россияй 10 сол надидай мо ҳамура нишон доданем. ҳама хубай дига Россияда ягон фарзандто боша, холака ягон танё боша. гап нест. хай ҳами бо воситаи ҳами камера бо воситаи ҳами видео мебинандтона хай бо шод мешидагистанд. гап нест. салом алейкум ғарибӣ зинда бошед. гап нест. рашки гарм дар бием занед ай Тоҷикистон. бия мерем мо ҳам хиям мегзарем. салом алейкум. ғарибо тамошо доранд. бениҳоят хоҳиш кардам гуфтан ҳами як клубҷона сёмка мекардем. ягон гап боша тағоиҷон? با هر مورد و مقصدی که رفته باشم با گردم با پیش قدم الله اکبر. گپ نیست تقویجان شما در اشتیایتون و دلشی بود در خدمتیم. همه خوبه هم از او نسترینیوز بوده бачаҳои ғариб тамошотон доранд ягон ҷиянтонай бачатонай леваратонай дам тарафа боша агар просто салом дар ҳаққи бачаҳои ғариб дуо камаки дуо мекардем дар ҳаққи бачаҳои ғариб. аллоҳу акбар. гап нест ағоиҷон. дальше хайнам хе бародаро дидем ҳамтур омадем бениҳоят хурсандам. хайр иҷада ба фикр мо дуру дароз наместем, мора дар ӯ тараф бо интизоран бошед.
وطن تو نیاد کردین این ندیدین دیگر هم ببینین با میین انشالله ببینین خدا خواه اکا یگان گفتایی نداری بچه غریب دا چهار مصرع یگان راز ویلکا بگیره خوشق ویلکا داو جان داو درون خود نمراد نه که ای دیگرم چی بگن وینا پاتسانو مو دراز ویلکا تایور کنی خوشق ویلکا گوش داو جا جرگانای داینا جا چور کنی گیر تایور کپویورا ای بچه اکا مو دل شد میریم нигоҳ кунед мошино короче рис кардан иҷа падиёма ҳар як мошин биромада наметонистай бо ра биай боло паридания бачаҳо нигоҳ кунед туй сари поворотая бачаҳо хеди болои сомонӣ биромадем уҷа туяй туй маст ша бача бачаҳако боғи сомонӣ ҷое ки халқи клуб дозимо даштагай баъди туйшонда якианай падиём барои давидан ганда зур будай туя бе туй масша бача сағирагала то додесан пажар иҷа дабуди уҷипи хай чӣ далши киҷо мерем чӣ да اینایرا میگم بابا اسماعیل سامانی شهری کلاب ҳай далши бачо биё пастути вақт рафтестай бози бозорча ба фикр мерем баъд чармгарон мерем обшиам бозорам мегирем чармгарон баъд майда майда дуо мекунем далши душанбе равакӣ мекунем бо ай кабра бидем дудугонаи ҷонӣ ранги куклаи барби номи аташбудагвика номи дигариш натали а бача шураҷон чо кади яке бо нағалди пеши исмоили сомонӣ мерем
در خونتون داشتین یا سکچه و یا دیوان رنگ همو بزی علا بوری میپریدن